роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон ба хотири таъмини талаботҳои барномаи давлатӣ оид ба ислоҳоти милитсия барои солҳои 2021-2025 нақшаи кории ташкили вохӯриҳои ҳисоботии нозирони минтақавии милитсия дар назди аҳолӣ дар давраи 3 моҳи сипаришудаи соли 2023-ро ба тасвиб расонидааст, ки ҳадафи аслии он огоҳ намудани аҳолӣ аз вазъи криминогении минтақа ва ҷалби шаҳрвандон ба ҳамкорӣ мебошад. Нозирони минтақавии милитсия ӯҳдадоранд то охири моҳи апрел дар минтақаҳои ба онҳо вобаста гарида ба аҳолӣ ҳисобот диҳанд. нозири минтақавӣ аз фаъолияту хизматиаш дар давраи 3 моҳи соли ҷорӣ дар назди сокинони маҳалла ва фаъолон ҳисобот дод ва аз тамоми сокиноша бо вазъи криминогенӣ ва ҳодисае ки дар минтақааш содир шуданд гузориш дод ва мақсаду мароми мо низ ҳамин аст ки сокинон аз фаъолият аз мақомоти корҳои дохилӣ ки чӣ қадар дар саҳми таъмини тартиботи ҷамъиятӣ корҳо мебаранд бохабар шаванд ва нозири минтақавии худро боз ҳам хубтар ва наздиктар шиносанд ва аз кору фаъолияте ки дар маҳалла ҳастанд нозири минтақавӣ огоҳ шавад. чорабиниҳои мазкур бо иштироки аъзоёни шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия баргузор карда мешавад. рӯзи 8 апрел дар маҷлисгоҳи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 шаҳри Бӯстон ҳамин гуна вохӯрии ҳисоботии нозири калони минтақавии милитсияи минтақаи рақами 2 шӯъбачаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ дар шаҳри Бӯстон майёри милитсия Сангмуҳаммад Имомов бо сокинони маҳаллаи Машъал ва гузару қитъаҳои гирду атрофи он баргузор гардида дар баробари фаъолон сокинони касбу кори гуногун аз ҳолати воқеии криминогении маҳалли зист дар давраи 3 моҳи соли ҷорӣ огаҳӣ ёфтанд. аз ҷумла дар баромади нозири минтақавӣ таъкид гардид, ки дар давраи ҳисоботӣ дар минтақааш 2 ҷиноят, як ҷинояти дуздӣ ва як ҳолати худсарона ишғол намудани қитъаи замин ба қайд гирифта шуда 12 арзу шикояти шаҳрвандон баррасӣ ва аз тарафи ӯ нисбати ҳуқуқвайронкунандагон 120 протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. ناظر منطقوی در نزد ساکنان شهر این مسئولیت یعنی ناظر را بلند میکند، یعنی خلق فعالتر اشتراک میکند، مسئله مربوطه را در نزد مقامات میماند. برای پیشگیری کردن جنایت ها، برای پیشگیری کردن حقوق ویرانکنی ساکنان شهر کارهای فهمانده بیشتر میبرد. дар баробари шунидани ҳисоботи нозири минтақавӣ роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон оид ба масъалаҳои вазъи ҷинояткорӣ дар байни ноболиғону ҷавонон, роҳҳои пешгирӣ аз бадрафтории фарзанд, зӯроварӣ дар оила ва муноқишаҳои оилавӣ ва дигар ҳолатҳои ба содиршавии ҷиноят ва ҳуқуқвайронкунӣ мусоидаткунанда суҳбат намуда онҳоро барои иштирок дар татбиқи барномаҳои давлатӣ ба мисли ободкорӣ ва саҳм гузоштан дар маъракаҳои сиёсӣ, аз ҷумла сафарбарии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ даъват намуд. дар ҷараёни мулоқот иштирокчиёни чорабинӣ фикру андешаи худро ҷиҳати пешгирӣ аз унсурҳои халалдорсозандаи тартиботи ҷамъиятӣ, камбудиҳо дар самти ҳолатҳои санитарию гигиенӣ ва хизматрасониҳои коммуналӣ дар маҳалла иброз доштанд. онҳо таъкид намуданд, ки иқдомҳои ба нафъи тинҷиву осоиштагӣ ва амнияту субот роҳандозишавандаро ҳамаҷониба дастгирӣ мекунанд. мавриди зикр аст, ки шаҳри Бӯстон наздик 39 000 аҳолӣ дошта, 9 нозири минтақавии милитсия барои ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон вобаста гардидааст.